ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали ман Шаҳрои Наҷмиддин қарор доред ва ин лаҳза мо дар кӯчаҳои Олмон қадам зада бо шумо дар бораи Олмон суҳбат хоҳем кард. Дар бораи зиндагиашон, дар бораи он фактҳои ҷолибе ки дар бораи Олмон ҳаст, ман ба шумо маълумот мегӯям. Ин биное ки мебинед, ин бино беморхона буд ва каме баъдтар дар бораи беморхонаҳо мо барномаи алоҳида месозем барои шумо. Инак дар кӯчаҳо қадам зада бо шумо суҳбат мекунем. Факти аввал, Олмон дар Аврупо ҷои дуюмро баъд аз Русия ишғол мекунад дар зиёд будани аҳолиаш. Яъне 82 миллион аҳолӣ дорад давлати Германия. Дӯстони азиз, дар хотири худ доред, онҳое ки таърих мехонед, 82 миллион аҳолӣ айни замон дорад Олмон. Далели дуюм, дар Олмон одамон хеле зиёд умр мебинанд ва мардон 78, занҳо зиёда аз 83 сола мешаванд, сипас вафот мекунанд. Яъне қисми зиёди онҳо умри дароз мебинанд. Ҳатто марду занҳоеро мебинед ки 105, 106 сола ба спорт машғуланд. Яъне бештари онҳо ҳаёти солим ба бар мебаранд, бештари онҳо сигор мекашанд, машрубот менӯшанд ва умри худро кӯтоҳ менамоянд. Вале факт он аст ки аз ҳамаи давлатҳои Аврупо дида дар ин ҷо одамони зиёд, дарозумр зиёд дида мешавад. Дӯстони азизи ман, факти саввум, дар Олмон фамилияи Мюллер хеле зиёд мебошад. Зиёда аз 320 000 одам бо ҳамин насаб Мюллер дар ин ҷо ҳастанд ва бисёриҳо ҳамехел ном мемунанд фарзандошона Мюллер. Агар дар ёдтон бошад, кино буд дар бораи разведчико Штирлец, дар онҷо Мюллер буд. Оне ки аз Германия буд ва разведчики Германия буд. Агар ба хотири он нафарое ки ҳамин кинои 18 лаҳзаи баҳорро дида бошад. Дӯстони азиз, ба факти чорум мегзарем. Барои ҳамаи мо хандаовар метовад. Шумо вақте моҳигирӣ мехоҳед, масалан моҳигиро бисёранд дар Тоҷикистон. Мо будем дарёи Копаниён пеши хонамон буд. Раҳмати падарам кади моҳигирӣ мерафтем, айсар то бега мештем, вале дар ҳамун намедонам номуша ёдам биромад, даруни об да медазӯ ки моҳӣ меқапи дудушка. Ҳамуда мо кир мемондем ки моҳӣ қапад, не ки моҳӣ намеқапидем. Дар Олмон барои он ки шумо моҳиқапӣ раве, бисёриҳо моҳира дӯст медоранд хӯрданша ва мехоҳанд ки бо дасти худшон моҳӣ ранги дарёи вахшда мераве, мешини моҳӣ зиндаро меоранд, мепазанда. Иҷода вақте ки шумо моҳигирӣ мераве, пеш аз он ки моҳигирӣ раве, ранге ки курси ронандагӣ мехонӣ, шумо бояд курси моҳигириро омӯзе. Яъне дар уҷа шумо да сертификат метаҳанд, шумо меомӯзе, пул меспоре барои хонданатон ва дар ин курси 3 моҳае ки шумо моҳигирӣ да мехонед, барои шуморо иҷозат диҳанд ки аз дарёҳо моҳӣ доре, шумо меомӯзед ки чӣ хел моҳира бе озор, бе дард, яъне кушта, аз даруни об гирифтан дар кор. Ана ҳамира ба шумо меомӯзанд ки барои ман хеле аҷоибот аст, дӯстони азиз. Ва ин лаҳза моҳигирии мо дар дарёи Копаниён ки ман дар деҳаи Тангаи калон шудаам, ба ёдам омад. Шояд шумо ҳам моҳигирӣ рафта бошед, як лаҳза дар комментария барои ман нависед, хеле хушнуд мешудам. Факти панҷум, он нафаре ки дар ин ҷо қайди зист дорад ва шиносномаи олмонӣ дорад, метавонад ки бе виза ҳамихи аэропорт рафта, чӣ хеле ки тоҷико ба Туркия мераванд, ба 170 давлатҳои дунё, аз он ҷумла ба давлатҳои берун аз давлати Шенген, яъне Аврупо сафар кунад. Яъне бе виза сафар карда сайру саёҳат намояд. Чӣ хеле ки тоҷико ба Русия мераванд, муддати 90 рӯз мумкин аст без ягон ҳуҷҷат гаштан бо билети самолёт. Ин дар Аврупо ягона давлате ки ин қадар имконият дорад Олмон мебошад. Барои олмониҳо, барои ҳамин зуд ба туризм мераванд. Масалан ҳоло тобистон аст, дар кӯча чӣ хеле мебинед, чӣ каса намебинед, бисёриҳо дар турист ҳастанд. Факти шашум, дар Олмон зиёда аз 400
зоопарк гӯем, боғи ҳайвонот 400 адад вуҷуд дорад ва аз ҳама калонтарин дар шаҳри Берлин мебошад, ки дар тамоми дунё эътироф карданд. Яъне зоопарки калонтарин дар Аврупо дар шаҳри Берлин вуҷуд дорад. Дӯстони азиз, дар он ҷо тамоми навъи ҳайвонотҳо ба чанд қисм тақсим мешавад ва барои шумо зарур аст, ки қариб то 5 рӯз, яъне шумо барои он ки тамоми он яъне шӯъбаҳое ки дар он ҷо шӯъбаи хазандаву парранда ҷудо мешавад дар Берлин тамошо кунед, чанд рӯз вақт лозим аст. Факти ҳафтум, дӯстони азиз, чӣ тавре ки гуфта гузаштем, дар мактабҳои олмонӣ аз ҳама баҳои хуб 1 мебошад, аз ҳама баҳои бад 5-6 мебошад. Яъне самая плохая оценка ин 6 мебошад. Дӯстони азиз, вақте ки шумо 6-5 доред, тамом дигар ба донишгоҳ умуман барои дохил шудан яъне имконияти шумо вуҷуд надорад. Яъне хондан хеле сангин аст ва меҳнати зиёдро талаб менамояд. дӯстони азиз, инак ба факти 8 мегузарем ва мумкин шумо бисёриҳо намедонистед, ки дар Олмон аввалин бор инсулин, яъне он нафарое ки касали қанд доранд, яъне соли 1994 истеҳсол шудааст ва тамоми ҷаҳон онро харидорӣ карда барои касали қанд истифода мебаранд. Он нафарое ки касали қанд буданд, бедаъво буданд. вале вақте ки инсулин дар Олмон ихтироъ гардид, хеле сабук шуд. Аслан дарди бедаво аст, вале инсулин метавонад ки чанд муддат ба одам, яъне барои дароз шудани умри одами қанддошта, яъне ёрдам кунад. аввалу охир худованд ва боз эҳтиётам шарт аст. дӯстони азиз, дар Олмон аввалин бор бензин ва калкулятор ихтироъ шудааст ва инро шояд бисёриҳои шумо намедонистед. аз ин пас донед, яъне аввалин бор бензин ва калкулятор ва инсулин дар Олмон, дар Германия ихтироъ гардид аз тарафи олмонӣ. факти 9, яъне Германия бо сарҳадҳои бо 9 сарҳад, яъне ҳамсоя аст. Полша, Австрия, Люксембург, Франсия, Швейтсария, Белгия, Дания, Нидерландия ва Чехословакия, яъне бо 9 давлати Шенген Аврупо ҳамсоя мебошад ва ба ин давлатҳое ки ман нобар кардам хеле осон аст рафтан. дӯстони азиз, он нафарое ки дар Олмон зиндагӣ мекунанд, тез турист мераванд, Франсия бисёртар мераванд, Париж тамошо мекунанд ва бисёр ҳам шаҳрҳои зебо аст, тоза аст, мисли Олмон мебошад. ба ҳамаи шумо ҳам таманно дорам, ки сафари сайёҳӣ дошта бошед ба давлатҳои Аврупо. дӯстони азизи ман, дӯстони азиз, факти 10, агар аз шумо пурсанд, ки аввалин бор китоб дар куҷо чоп шудааст, албатта мегӯед Германия. ва он олими немисе, ки инро ихтироъ кард соли 1445, Йоган Гутенберг мебошад, ки аввалин бор дастгоҳи китобчопкуниро истеҳсол кард ва дар ин ҷо китоб чоп шуд. ва аз шумо ки касе суол кунад, ба ҳамин чунин посух диҳед. чӣ хеле ки мо посух додем. ин савол бисёр ҷода мешавад, ки аввалин бор китоб дар куҷо нашр шудааст. факти 11, дӯстони азиз, тавре медонед, Германия дар ҷаҳон барои истеҳсоли яъне автомобил, мошинҳои сабукрав ҷойи аввалро мегирад ва дар соли 2015, чанд сол пеш, 6 миллион буд. ҳоло бошад аз 6 миллион боло рафтааст. қариб дар 8 миллион мошин истеҳсол мекунанд, мошинаҳои хориҷӣ. ва дар ин ҷо бисёр таксиҳо Мерседес Бенз мебошанд. дӯстони азиз, яъне ки мошинҳо агар ки истифода бурдагӣ бошад, секонд хенд мегӯем, ку арзон аст, вале наваш хеле қимат мебошад. дӯстони азиз, ин фактҳое буд, ки дар бораи Олмон мо ба шумо маълумот додем ва блоги мо идома дорад. дӯстони азизи мо, агар савол доред, агар дар бораи ягон маълумоте ки бо далел мо ба шумо пешкаш кунем дар бораи Олмон донистан мехоҳед, ҳатман нависед. ва он нафарое ки блогер ҳастанд, тез мепурсанд, ки YouTube пулро кай медиҳад. YouTube пулро аз 21 то 29 ҳар моҳ, яъне барои шумо пул медиҳад. баъзе вақт агар пуле ки масалан ин моҳ пули ман 70, яъне $100 нашудааст ва $70 то $100 нашава, блогерро пултона гирифтан наметавонед.
вақте ки $100 мешавад, шояд байни 2 моҳ дашавад, моҳи дуюм мегирад, яъне аз 21 то 29 числаи ҳар моҳ пуле ки шумо аз ҳисоби просмотр ҷамъ шудааст ба корти бонкии шумо ворид мешавад. Вале ино гуфта намонад ки агар рекламаи шуморо тамошо накунанд, ин ҳама бефоида аст, яъне ки пул хеле кам ворид мешавад ва пули блогерӣ хеле сахт мебошад. ва агар ки дӯстони вафодор, подписчикои беҳтарин рекламаро дида сипас барномаҳои шуморо тамошо кунанд, хеле пули калон яъне ба даст меояд. ва умедворам подписчикои азиз, канали ман ки монетизатсияш кушодааст ва бисёр подписчикои хеле хубам дорем ва умедворам ки шумо моро дастгирӣ мекунед. подписчикои азизи мо, шумо бисёр савол метиҳед дар сообществоҳо мо қиссаҳои ҳаётӣ мемонем. оё ин қиссаҳо рост аст? Бале рост аст. ҳатто нома менависанд баъзе подписчико ки мо номаҳои онҳоро бигузорем дар ин ҷо. ва дар ҳақиқат ҳаёти мо имрӯз ранги масалан кино аст. бисёр занҳои тоҷики мо, мардои тоҷики мо дар зиндагӣ ба ҳама душвориҳо дучор шуданд ва ба мо менависанд. дӯстони азиз, ҳафтаи гузашта мо дар зоопарк будем, барои шумо нишон дода будем. ин лаҳза ин хорпӯшро нишон медиҳем, чун ин навбор фаромӯш шуда буд ва инак шумо тамошо кунед. хорпӯшт як хазанда ба фикрам аст, бисёр фоиданок мебошад. яъне гӯшташ барои касалиҳои дил, фишори хун, қанд, онро шумо вақте ки гӯшташро ҳалол масалан пӯст канда бульён мекунед, фоида мекунад. ва ман дар кӯдакӣ гӯшти хорпӯшт хӯрдам. ин як қиссаи дигар мебошад, ба шумо баъд нақл мекунам. инаш папугай мебошад. дар олмон папугай бо калимаи олмонӣ папагай мебошад. ва папугай яъне бисёр олмониҳо дар хона мор, папугай, саг, пишак нигоҳ медоранд. бисёрам ҳайвонои хонагиро дӯст медоранд. ва он сагҳое ки дар кӯча бо соҳибошон мегардад, аҷоиботаш ин аст ки ҳарчанд сагҳои шикорӣ, яъне сагҳои бадҳайбатам бошанд, ба одамо дар намеафтанд. ва боз папугайҳо, яъне аквариумҳо дар хонаҳошон ҳаста, моҳӣ нигоҳ медоранд. ва метавон гуфт ки онҳо яъне андоз месупоранд ҳар моҳ. дӯстони азиз, блоги мо идома дорад. барои шумо самбуса мепазем ва самбусаи варақӣ. ҳар кас бо таври худаш кадбонаҳо мепазанд ва ба самбусаи мо таваҷҷӯҳ кунед. дӯстони азиз, хушомадед. барои ин самбусаи мо қимаи гӯшт, яъне намак, мурч, пиёз лозим мебошад. ҳамаи кадбонаҳои тоҷик тарзи тайёр кардани самбусаро медонанд. дар олмон бисёр олмониҳо хоҳиш мекунанд ки барояшон самбусаи тоҷикӣ пазем. мегӯянд самбуса мехоҳем, яъне самбусае ки шумо мепазед хеле бомазза аст. тавре дида истодаед мо дар фарш намак, мурчи сиёҳ ва он чизе ки худатон мехоҳед аз амон андохта, яъне бо фаршу пиёз он ҳамаи онро омехта мекунем. ва агар ки бисёртар дар даруни ин спец, яъне мурч, зира, дигару дигар андозед, бисёрам бомазза мешавад. дӯстони азиз, хамир мекунем ва хамирро мегузорем ки яъне хамир аз як дона тухм, каме об, каме ор тайёр шудааст. ҳамаи шумо инро метавонед, ҳоҷати нишон додан нест. хамирро тунук мекунем, маска ё ки равғани хазар, ман равғани растаниам мекунам, маргаринам мекунам. ва шумо метавонед маргарину маскара якҷоӣ карда ё ки равғани растанӣ ва маскара якҷоӣ карда, яъне хамири варақиро ан ҳамин тарз ба тарзи рулет буред. ва кадбонаҳои мо ки бисёраш блогер шудагианд, бисёр нишон метиҳанд. бисёр аз шумо хурсандам, шогирдои азиз, ки ин қадар ҳунари дузандагӣ, кадбоногӣ доред. ҳамаи шумо беҳтарине ва боварӣ дорам ки каналотон аз ҳама беҳтар мешавад. вале дар ҳама ҳолат одамгариро фаромӯш накунед, яъне ки дар ҳама ҳолат бо ҳамдигар меҳрубон бошед, катагӣ накунед. яъне худпарастӣ, катагӣ ин аз мардуми исломӣ нест. ва ҳатто ҳар пайғамбарамон алайҳиссалом ин қадар масалан донишу илме ки худованд дода буд ва назд кардаи худо буд, асло яъне катагӣ, агар ки мо лаҳҷа кати гап занем, худнамоӣ намекард. сипас бар рӯи самбусаҳо мо яъне тухм, баъзеҳо тамоман тухм намешаканд, зардии тухмро
яъне мо дар рӯи самбусаҳо яъне шакида метавонем ки дар рӯи он кунҷит кунем. Бе кунҷитам бомазза аст. Бо мо бошед. дӯстони азиз, блоги мо ба анҷом мерасад. шояд лаҳзаи дили шуморо шод карда бошем. бештар дар бораи олмон бо факту далелҳо ба шумо барнома месозем. Бо мо бошед. худованд нигаҳбони мову шумо бошад.